ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкашномад мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳо ҳар гуна ҳастанд. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маромад сурат маълумотам дар ватсапи имои экраномада роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи ҳамадонӣ, аз ноҳияи восе, аз ноҳияи данғара, аз шаҳри кӯлоб, аз шаҳри бохтар, аз шаҳри душанбе, аз ноҳияи рӯдакӣ, аз фархор ва аз дигар тарафҳо аст ки бо нархҳои арзон. аз шаҳри бохтарам ҳам квартира, ҳам замин аст. обшим дар ин навор ҳам замин, ҳам хона, ҳам квартира бо нархҳои арзон тайёр кардем. хоб, курси имрӯза бошад 141 сомону 50 дирам бошад. навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Ака Ёқуб. ин ака таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва ва Московский област, территорияи МКАД ҷое ки набошад, борои шуморо қабул мекунанд ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Регар ва дигар тарафҳо оварда мерасонанд. инчунин ба территорияи Хатлон 25 та ноҳия, шаҳри Бохтар, Калхозобод, Қумсангир, Панҷ, территорияи Данғара, Восе, Ҳамадонӣ, обшим ҳамин 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон оварда мерасонанд ва территорияи Душанбе ҳамаи гӯшааш оварда мерасонанд. агар шумо аз номи канали мо сухан кунем, ба шумо боротона яъне килоша скидка арзон мекунам. борои шуморо омада аз ҳамон хона то бо мошини маида худашон мегиранд ва то пеши камаза оварда мерасонанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамҳо шуда ватсап, имо, пайваст доранд. метавонед занг занем ва қатишон мақсад ки чӣ бор ки доред қатишон гап занед. маромад ба шумо тавсия медиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, дар наздикии район пушти масҷиди ҷумъахонӣ дар ҷойи беҳтарина мега Сойбӯш. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ҳастае ки об ва свет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, боз як камаз гашебин хубам хеле чиҳом дорад. гирди хона пол ниход маҳкам. 6 сотиқ замин 3 дар хона бо мақсад ки хонаҳои навсохт ҳастае. ноҳияи Ҳамадонӣ яъне ки Московский, назди район яъне ки район шуда пушти масҷиди ҷумъахонӣ да. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 160 мега боз муомила дорад ва рақамҳошон рақамҳои мегафон 24 соат кор мекунад. дар ин рақамҳошон ватсапам доранд. дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ хона монем, набари шумо хонаи арзон нархш 160 бо ҳамира муомила дошта. метавонед занг занед ва маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан боша, маромад роӣ кунем, мо рекламаш мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва силкаи навори моро дар дигар сайтотон силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар кӯчаи Аҳмади Дониш гуфтагӣ ҳастае. соҳиб маълумотҳои пурраша мека тариқи телефон. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, гирдаш пол ниход маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. хонаам хай барои зиндагӣ 100% тайёр медорои зиндагӣ мекунем. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомоние ки боз муомилаи хуб дорад. нархш 190 000 сомон ҳастае. омада бинед мега мақотон шид боз муомила мекунем. ду та рақам аст ки ҳардаш рақамҳои соҳиб шуда ки ҳардаш вавилон аст кор мекунад. шахсоне ки мехаред занг занед ва аз худашон маълумотша гиред. ноҳияи Восе, кӯчаи Аҳмади Дониш, маълумотҳои пурра ва тариқи телефон. рӯи ҳавлишам стяжка битон доста ва дарахтони мевадиҳандаам дорад. об свет мегӯяд ҳастае. маромад бо занг занед ва маълумотҳои аниқ ва пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, кадомтон агар чӣ реклама ки доред, маромад хонаи замина, квартира, мошина роӣ кунем, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар кӯчаи Кӯлобод 2 гуфтагӣ ҳастае. Сойбӯш. ноҳияи Ёвон, ҷаводе ки деҳаи Кӯлобод 2. 5 сотиқ замин масоҳат ҳастае ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет дорад.
гирдиванаш пол меход маҳкам 2 рӯза часпондага аст. Хона мега тайёра медуре зиндагӣ мекунӣ. Ремонт дора мега соҳибаш. Об ва сел мега ҳастай. 2 рӯзаи нав, хонаи ремонтои нав ҳамаш нав кардага аст ки проектои нав. нархи хонаро мега 300 та мегем бо муомилаи хубам мекунем мега соҳибаш ва рақамош аст тисел. Шахсоне ки лозим боша аз дуняи ёбон ҳам хел хонаи заминӣ марамат назанг занем боқӣ монда маълумотша гирен. Нашод сумош мега омада бинен муомилаи хуб дорад. Марамат бештар маълумот аз рақамҳои поён буда. Мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои автоцентр гуфтага сай соҳибшане ки байни корвону автоцентр. Духонага квартира астае ки дар сеюм мушоина қарор дорад 50 квадрати метр обсвет астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтои хуб ва срочна мегад. Аниқтараш хона дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ пушти чорум даврӯзаи корвон гуфтага сай соҳибуш. Нархша мега квартира мега нархш 310 000 сомонӣ аст бо савдо дорад. Хона мегад мақсад ки бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. Чизе ки аст бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад, нархша мегад муомила доштае. Хоб ин ҳамин рақамҳои билайни Тоҷикистон ҳастанд. Шахсоне ки мехарем марамат занг занем ва маълумотша гирен. Ва дӯстон азиз, аз кадом мақсад ки аз кадом шаҳр ноҳияҳо ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст дар таги видео нависед. Агар ки мо ёфтем дар видео оянда пешкашто мекунем. Фақат дар таги видео нависед мо ҷудо мекунем. Мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар деҳаи Шуркул гуфтага аст, яъне ки Шуркул Обшорон. Ами хел маълумото наистиянд. Номияи Фархор, ноҳияи Фархор, деҳаи Шуркул Обшорон. Обшим 8 сотиқ замин маҳсулот астае ки 3 дар хона кардага аст, хонаи коробка борош пушондагӣ, яъне бе ремонт астае. 8 сотиқ замин 3 дар хонаи коробка ва якта ҳаммом кухния мега дора боз якта дига ҳавзам ҳастае. Ҳавзиро медонам мақсад барои чи ҳавзам доштае. Нархаш мега 75 000 сомонӣ аст. Дӯстони азиз, хайма бештар маълумотшо мега тариқи телефон. Хоб ин рақамош аст. Шахсоне ки мехарем марамат занг занем боқимонда маълумотша аз худашон гирем. Мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ астае ки срочна. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки пеши бозори Корвон, кӯчаи Семенфурӯшо. 1,7 сотиқ замин мега қариб ки 2 сотиқ меша. 1,7 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтои замонави аст ва мебел дига чиам дорад. Нархи хона мега 440 000 сомонӣ аст бо савдои хуб дорад. 440 000 сомонӣ хона мегад бо тамоми сифатҳои аъло, ремонтҳои люкс ремонт кардага астае. хоб рақамошон билайни Тоҷикистон аст. Кадоми ки лозим аст марамат занг занем ва маълумотша гирен. ба хотири меҳнатҳо мо як лайки бепула занем дариқ надорем ва аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозимае нависен. Агар ки мо ёфтем дар видео оянда ба шумо пешкаш мекунем. лайкҳо аз шумо ва хонаҳои нав монда аз тарафи мо. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки бози тага аз шаҳри Душанбе дар 7 километр гуфтага аст канечкаи маршрути 15. шаҳри Душанбе 7 километр маршруткаи 15 канечкаш да. Сехонага квартира астае ки дар якум мошина қарор дорад. 65 квадрати метр обсвет астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтош мега евролюкс ае. нархи хона мега 370 та мега соҳибаш боз муомила дорад. яъне ки сехонага дар якум мошина 65 квадрат ремонтои беҳтарин. рақамошон мегафон астае. Кадомида ки лозим астае занг зане ва маълумотҳои пурра ва аниша аз худашон гирен. навори моро то охираш тамошо кунем. боз хона ва замин ва дигар чиё арзонам дар давоми видео ҳастае. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочна аз шаҳри Бухтар дар пушти бозори Нихӣ гуфтага аст пеши гимназияи Аминҷон дар шаҳри Бухтар. духонага квартира астае ки дар 10 мошина қарор дорад. 51 квадрати метр. ремонтои замонаӣ. маълумотҳои пурра мега тариқи телефон. нархи квартира мега 255 000 сомонӣ. бо кадоме ки мехарам мега мақсад ки боз савдо дорад. дигар маълумотоша нагуфтиям.
кадоме ки дар комментария хоҳиш карда буд ки аз шаҳри бохтар квартира монем, ина ба шумо квартираи арзон маромат занг занед ва маълумотои пурраша аз худашон гирен ва боз такроршава навора то охираш тамошо кунед, чунки барои мо муҳим аст. кадоме ки навора тамошо карда гастед лайк зана фаромӯш накунед ва навори моро дар имотон ҳами силкаша поделитсаш кунед. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар гулбута гуфтага аст. аз корвон мегӯяд то хонара 2 километр роҳ аст. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки 1 та кухни, 2 та ҳаммом, 2 та ҳоҷатхона, ремонтҳош замонавӣ ва срочно мефурӯша мегӯяд бо нархи 430 000 сомонӣ аст. бо муомила дорад. шаҳри душанбе гулбута аз корвон мегӯяд то хонара 2 километр роҳ. 2 сотиқ мегӯяд замина, 4 дар хона, ремонтҳои беҳтарин. инам хеле маълумотро соҳибуш наистад. кадом ида ки мақсад ки лозима дар кор ки бошад занг занед ва маълумотро аз худашон гиред. дӯстони азиз, агар шумо дам ҳамин хел рекламаҳои хона, замин, квартира бошад маромад роӣ кунем. мо дар видеои оянда ҳамин хел рекламачаи чоткаш мекунем. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар тарафҳои мақсад ки балниса гуфтагӣ аст, наздикии мактаб. обшим тарафи деҳаи 400 8 сотиқ замин аст ки 3 дар хона фундаментош рехтага аст ки 12 та одамо зиндагӣ доранд. ноҳияи Данғара деҳаи 402 8 сотиқ замин мақсад ки 3 дар хона фундамент. дар пеши ҳамин замин мегӯяд мақсад ки балниса мактаб ҳаст. наздикиш ҳама чиш мақсад ҳамин 100 метр роҳ. об ва свет мегӯяд дорад соҳибуш ҳамин хел наистиян. нархи замин 45 000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, ина рақамошон мегафонад. кадоме ки дар комментария хоҳиш карда буд дар мақсад ки замини холи ай Данғара, ина ба шумо маромад занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон срочно аст ки қарор дорад дар шаҳри бохтар дар 14 микрорайон рӯпарӯи заправкаи Фирдавс гуфтага аст соҳибуш. духонага квартира аст ки дар 6 ошина қарор дорад. 60 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва телевизор, кондитсионер, диван ва дигар чизо мегӯяд дора. қатиш ҳамин чизош мақсад қатиша. квартира мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад сум дар курай бо нархи 270 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. агар харидори аниқ бошад мегӯяд мақсад ки бо мақсад ки савдо дорад. 14 микрорайон бо мақсад ки бари заправкаи Фирдавс тагастай. 2 ҳуҷрага, балкон, кухниам ҳастай дорад отдельно. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона. кадом ида ки лозим аст маромад занг занед ва маълумотошро аз худашон гирен. лайк занед, фаромӯш накунед, навора полисияш кунед. хоб ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.